Расман муҳорибат дар вазни миёна байни Кевин Холланд бо рекорди 23.7 ва Дэниел Родригес бо рекорди 16.2 рӯзи 11 сентябр дар турнири UFC 279. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки Ислам Махачев бузургтарин ҷангвари вазни сабук дар ҳама замон шуда метавонад. Ислам Махачев аниқ бузургтарин ҷангвари вазни сабук дар ҳама замон шуда метавонад. барои чӣ ман мехоҳам ки ӯ зидди Чарлз Оливера ҷанга? барои оне ки Оливера 11 ғалабаи пайдарҳам дорад. дар октагон ду ҷангвар вомехӯранд ки яке 11 ғалабаи пайдарҳам дорад, дигаре бошад 10 ғалабаи пайдарҳам. ин гуна кор дар муҳорибаи ма ва Тони Фергюсон буд ки UFC ин муҳорибаро ташкил кардан мехостанд, аммо ин муҳориба баргузор нагардид. акнун мо Ислам зидди Оливера дорем. бигзорем ки онҳо биҷанганд. агар ки Ислам Чарлз Оливераро шикаст диҳад ва баъд боз якчанд ҷангварони насли навро, пас ӯ беҳтарин ҷангвари вазни сабук дар ҳама замон шуда метавонад. ҳозир дар рейтинг бисёр ҷангварони ҷавон пайдо шудаанд ва онҳо пайдо шудан мегиранд. Ислам чунин имкониятро дорад. ӯ ҳозир 30 сола аст, аммо UFC бояд ки ба ӯ чунин имкониятро диҳанд, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, ман бо суханҳои Ҳабиб розӣ мешавам, чунки айни замон Оливера яке аз бузургтарин ҷангварони вазни сабук аст ва агар ки Ислам ӯро чунин ҷангвари сахтро шикаст диҳад ва баъд боз якду ҷангварони топ ба монанди Матеуш Гамрот, Бенил Дариушро, пас ӯ аниқ метавонад ки номзади худро дар бузургтарин ҷангвари вазни сабук дар ҳама замон гузорад. аммо дар пеши Ислам Оливера аст ва ҳозир Чарлз Оливера аз ҳама ҷангвари хатарноки вазни сабук аст. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормье гуфт ки ғалабаи Леон Эдвардс дар муҳориба зидди Камару Усман аз ҳама зиёд ба Ҳамзат Чимаев зарар расондааст. ман фикр мекунам ки Ҳамзат баъди чемпион шудани Леон Эдвардс ҳоло ҳам нафаҳмидааст ки ин ғалаба аз ҳама зиёд ба ӯ зарар расондааст, чунки ӯ дар навбат барои муҳорибаи унвонӣ буд. Ҳамзат бояд ки танҳо Нейт Диазро шикаст медод ва баъд дарҳол баъди ин муҳориба барои камарбанд меҷангид. аммо баъди ғалабаи Эдвардс моро сеюм муҳорибаи Усман ва Леон интизор аст. барои ҳамин акнун савол пайдо мешавад ки Ҳамзат ва Диаз барои чӣ меҷанганд? ман фикр мекунам ки барои Нейт ин муҳориба барои мерос аст ва ба назари ман барои Чимаев ин муҳориба танҳо рекорди худро хуб кардан аст, чунки ман боварӣ надорам ки ғалаба дар муҳориба зидди Нейт Ҳамзатро ба камарбанд боз ҳам наздиктар мекунад. баъди кори рухдода акнун барои Ҳамзат боз як ғалабаи дигар дар кор аст ва барои ман шавқовар аст ки Ҳамзат зидди ки ин муҳорибаро мегузаронад. агар ки Чимаев Нейтро шикаст диҳад, оё рақиби навбатии ӯ Ковингтон мешавад, гуфтааст Кормье. хотиррасон мекунем ки президенти UFC Дана Вайт гуфта буд ки ғолиби муҳорибаи Ҳамзат ва Нейт барои камарбанд меҷанганд ва акнун Усман бо Леон сеюм муҳориба мегузаронанд. барои ҳамин агар Ҳамзат Нейтро шикаст диҳад, пас ӯро ду сценария интизор аст. якам ин интизор шудани натиҷаи сеюм муҳорибаи Усман ва Леон Эдвардс ва баъд бо ғолиби муҳорибаи онҳо ҷангидан. аммо барои ин кор тақрибан 1 сол вақт дар кор мешавад. савол: оё Ҳамзат 1 сол бе муҳориба истода метавонад ё не? дуюм вариант ин ки Ҳамзат метавонад ки боз як муҳорибаи дигар гузаронад ва ҷои худро ҳамчун довталаб барои камарбанд боз ҳам бақувваттар кунад ва дар ин ҷо интихоб дар дасти худи Ҳамзат аст. аммо бояд фаромӯш накунем ки ӯро рӯзҳои наздик муҳориба зидди Нейт Диаз интизор аст ва ҳеҷ кас намедонад ки Нейт барои Ҳамзат чӣ сюрприз тайёр кардааст. дӯстон, бисёре аз шумо хоҳиш кардем ки оиди баромади Нурулло Алиев дар ташкилоти Dana White Contender Series гап занем ки баъди дар он ҷо ғолиб шудан, оё Нурулло 100% дар UFC баромад карда метавонад ё не? дӯстон, ташкилоти Dana White Contender Series ин ташкилоти худи президенти UFC Dana White аст
ва ӯ ин муҳорибаҳоро дар якум қатор нишаста тамошо мекунад. Буданд ҳолатҳое ки дар ин ташкилот ҷанговар ғолиб мешавад, аммо Дана Вайт ба ӯ шартнома бо UFC намедиҳад, чунки баромадҳои онҳо ба Дана Вайт маъқул нашудааст. Барои ҳамин чӣ хеле ки фаҳмиден, на ҳама вақт ғолибони ин ташкилот бо UFC шартнома баста метонанд. Аммо Нурулло ин тамоман дигар ҳолат аст, чунки Нурулло бартариҳои зиёд дорад. Якум бартарии Нурулло ин аст ки ӯ ҷанговари хеле ҷавон аст. Дана Вайт бо ҷанговарони ҷавон ҳамкорӣ кардан ва ба онҳо имконият доданро дӯст медорад. Дуюм бартарии Нурулло ин аст ки ӯ ҷанговари бебохт аст. Сеюм бартарии Нурулло ин аст ки ӯ мухлиси хеле зиёд дорад ва UFC ин чизҳоро ба назар мегиранд. Дастгирии мухлисо, шумораи подписчикҳо дар Instagram, просмотрҳои муҳорибаҳои ин ҷанговар. Ва чорум бартарии Нурулло ин аст ки ӯ аввалин ҷанговар аз Тоҷикистон дар UFC шуда метавонад. Ва агар ки Нурулло ғолиб шавад, пас Дана Вайт чунин имкониятро аз даст додан намехоҳад. Барои ҳамин дӯстон, гуфта мешавад ки Нурулло барои бо UFC шартнома бастан ҳамаи чизро дорад ва акнун ба ӯ танҳо дар ташкилоти Dana White Contender Series баромадан ва ғолиб шудан дар кор аст. Барои ҳамин мо ба ӯ самимона муваффақият орзумандем ва бесаброна муҳорибаи ӯро интизорем. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Агар навор ба шумо маъқул шуда боша, ҳатман лайк монед. биёед дар ҳамин навор 5000 лайк ҷамъ мекунем ва ҳамин гуна шумо дастгирии худтона ба мо нишон медиҳед. То боздид хонободу сарбаланд бошед.